алайкум, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ. Инак дар ҷои фурӯши лабоҳо қарор дорем. Ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои лабоҳо барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон, агар навор писанд омада бошад, ҳатман лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. видеоро байни дӯстони худ падилиста кунед, то ин ки ҳама аз нарху навои мошинҳо хабардор шаванд. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. این ماشین نوبتی ما لابو سالش 2004 منی نمودی بیرونیش منی جای بارکشانیش هم یکی تخته کدی و یکی دیگه جای بارکشانیش از داخلی سالن برای شما معلومات دیدیم. داخلی سالن коробкаш механик, менин ду электропакет, ситиплер, пробегаш 516,000 километр. Менин ҳолати салони мошин. Чикел килиди истодед, ҳолати салони мошин. Нархаш чанд пул ако? Ин нархаш чанд? нархи мошин 40,000 сомон бо савдо мешавад. телефонтон чанд? 88 чанд? 92 88 03 89. лабо солаш 2010. мошин вагонни мебошад. чикели ки дида истодед. мани ҳолати балони мошин. мани ҷои боркашониш. мани намуд аскафои мошин. дохили салон барои шумо маълумот дидем. дохили салон ду электропакет. пробегаш 105,000 километр. мани ҳозир канселирошам кор мекунад. инҷанда радиои тема. коробкаш механик. нархи мошин 58,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 945 0008. мошин навбати мо лабо солаш 2010. рангаш кабудуда. яъни ҳолати балони мошин ҳолаташ хуб. яъни ҷои боркашониш хеле ки дида истодед. яъни намуд аскафои мошин. аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электропакет. ин магнитофон дорад. ин коробкаш механик. ҳозир пробегашам мефаҳмем. пробегаш 314,000 километр. ин ҳолати салонашам хуб. нархи мошин 50,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 734 65 20. боз як мошин навбати мо лабо солаш 2010. ин хеле ки дида истодед ҳолати намуди берунии мошин. мошин ноҳияи бобоҷон гафурӯф ба гаштагӣ. ман ин ҷои боркашониш хеле ки дида истодед. ман ин намуд аскафои мошин. дохили салониша мебинем. дохили салон ду электропакет. коробкаш механик. ман ин магнитофон дорад. пробегаш хай маълум не. пробегаш маълум не. ман ин ҳолати салони мошин. ин чанд пуле? нархи мошин
45000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 819 05 77. Opel Antara Amerikanka. Солаш 2008. Мани намуди берунаи мошин чӣ ки дида истодед? Мани намуд аз кафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин тенроҳгоҳаш то кие? Тенроҳга то кие? То ноябрми октябра буде. Тенроҳгаш то моҳи ноябр. Яъни дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат. Инҷа CD плеер дорад, борташ компютер. Ҳама навороташ кор мекунад. Ҳама навороташ кор мекунад. Ҳозир пробегиша мефаҳмед? Пробегаш 110,000 километр. Чӣ ки дида истодед 110,000 километр. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони кафои мошин. Чӣ ки дида истодед. Мотор 2.4 экотек, сӯзишворӣ газ бензин. Газаш прасами? Евро 4. Газаш евро 4. Расход чӣ қадар? 80-85 10 литр. Расходаш 10 та газгирӣ 80-85 та мегардад. Ин чӣ ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 85,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 730 30 60. Opel Karavanji солаш 98. Мани намуди берунаи мошин чӣ ки дида истодед? Мани намуд аз кафои мошин. Мани ҳолати салони кафои мошин. Ин ҳолати салони пеши мошин. 2 электропакет дорад. Коробкаш механик, вани CD плеер дорад. Пробегаш 197,000 километр. Ин ҳолаташ бисёр хуб. Мотор 1.6 прасой, сӯзишворӣ газ бензин. Газашам прасой. Расход чӣ қадар ко? Расходаш чӣ қадар? 10 та газгирӣ 85-90 километр мегардад. Бини чӣ ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 37,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 710 60 40. Mercedes-Benz сечка солаш 98. Объёмный мебошад. ҳозир намуди берунаша барои шумо нишон медиҳем. Мани намуди берунаи мошин чӣ ки дида истодед? Мани намуд аз кафои мошин. ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ҳолати кафои салони мошин. ин салони пешаш 2 электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад, сентр замок, пансионерош кор мекунад. Пробегаш 174,000 километр. Пробегаш 174,000 километр. Мотор 2.2 CDI, сӯзишворӣ бензина? Дизел, а? Сӯзишвориш дизел будад. Расходаш чӣ қадар? расходаш 7 литр 8 литр 100 километр мегардад. ин чӣ ки дида истодед ҳолати мотори мошин.
Sanjişi texniki chiqadi ondagi. Sanjishi texniki texasмотri. Texasмотри yaxshi. Texasмотри yaxshi nashay naukidagi bizga. Narxi moshin 40000 so'm bo savdo beshadi. Telefon برای ma'lumot 92 970 99 94